ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. ба ҳаматон рӯзи саиди ҷумъа муборак боша. бародарои азиз, дар навори имрӯза мошинҳои беҳтаринанд, мошинҳои қимат, арзон, нав, кӯҳна, ҳамаи намуд мошинҳоро баҳри шумо омода кардагем. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо аз шумо ҳамин хоҳиш ядона лайки боипила биҷиқед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед дар рақамҳои ман дар рӯи WhatsApp бигирӣ равон кунед. иншоалло мо баҳри харидорро пешкаш мекунем. ҳазор раҳмат барои дастгиритон бародари азиз. худо нигаҳбонтон боша. видеоро то охир тамошо кунед. курси имрӯза дар рӯи экран ам ядона лайка фаромӯш накунед. ина бародарон мерседес соли баромадаш 1991 солаи мотораш 1.8 кондиционер дора, радной айхчай айхучай мега ҳамаш 100%, балонош 90, пусидагӣ надорад, салонш тозаҳай, газ бензинай, сумаш 15000 сомония бо савдо карда мешавад. фақат бампери пеш надора. ина касоне ки харидор бошед, фақат бампери пеш надора, неки мега беҳтарин муомила дора. касоне харидор бошед, нашуд мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби ин мошин дастрас кунед. марҳамат, занг занед. нива бародаро соли баромадаш 1987 сола дар ноҳияи Файзобод қарор дорад. ҳама ҷояш навай кардагӣ документ надорад бародаро, ҳамиқа айб дорад мега. асалин ҳама чизаш 100%, нархаш 30000 сомония бо савдо карда мешавад. ҳамин номрош WhatsApp имо ҳаст. касоне ки харидор бошед ё нашуд ҳамин нива фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо ҳай. занг занед, хитон ай соҳиби ин мошин дастрас кунед бештар маълумотро. марҳамат, ина рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. Mercedes Benz S-Class соли баромадаш 2013 солаи бародаро, сӯзишворӣ бензини холия, кузов седанай, объем мотори 1.8, коробка передачи автоматай. мошин ай Европа овардага, краска тонировка 1 сола, ҳамаш 100%. барои интерес мега занг назанед. касоне ки конкретни харидор бошед, илтимос мега ҳамон нафаро занг занад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 199990 сомония бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Toyota Estima соли баромадаш 2009 солаи бародаро, сӯзишворӣ бензини холиай, кузоваш караванай, объем мотор 2.4, коробка передачи автоматай. состоянии мошин беҳтаринай, ягон камбудӣ надорад, 4 балони нав дорад, яхела навай, хадавой, ҳамаи чизаш 100%, тонировка дорад, техпаспорт 1 солай то моҳи апрелай бародаро. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 118000 сомония бо савдо карда мешавад. касоне харидоре, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Opel Astra G соли баромадаш 1999 солаи бародаро, сӯзишворӣ бензинай, кузоваш хачибегай, объем мотори 1.6, коробка передачи механикай. состояниш 100%, вагони мошинай, бензинай, мотор простояй, ҳамаш 100%. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нархаш 58000 сомония. мошин дар ҳолати беҳтаринай мега, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархаш 58000 сомония бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед, нашуд мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экран занг занед. Toyota Camry соли баромадаш 2010 сол бародаро, сӯзишворӣ бензини холияй, кузоваш седанай, объем мотораш 2.5, коробка передачи автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состояниш 100%, нархаш 105000 сомония бо савдо карда мешавад. гуфтагиай 105000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё нашуд мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ВАЗ 2110 соли баромадаш 2006 солаи бародаро, сӯзишворӣ бензин плюс газ, кузоваш седанай, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. срочно мефурӯшмш бародаро, фақат мега конкретни харидор занг занад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин. ҳозираш дар мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. нархаш 18000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. 18000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед.
Mercedes Benz S-Class соли баромадаш 10,000 сола бародару сӯзишвори бензини холия кузоваш караванворяй баландакай объем моторш 2.8 коробка передачи автоматай мошин дар ҳолати хубай ҳамаш 100% пачкай ягон айб меган надорад мотор тонировка ҳуҷҷатош ҳамаш 100% мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар Қурғантепа нархаш 59000 сомония бо савдо карда мешавад касоне харидор бошед марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед Honda Starex соли баромадаш 2000 сол бародару сӯзишвори гази холия мега кузоваш баландои караванворяй объем мотор 3 коробка передачи механикай мошин як дастаи харидори аниқ занг зана мега я даст қати гаштагия мошин ҳозирашда қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархша 35000 сомонӣ мега бо конкретни савдо карда мешавад ина бародаро мошин ягон айб меган надорад мошин дар ҳолати хуби техникияй касоне ки харидор бошед нашуд мошин фаҳмидан мехоҳед марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед Ford Mustang соли баромадаш 2017 сол сӯзишвори бензини холия бародару кузоваш седанворяй объем мотор DV3 коробка передачи автомат мошин вагония бародару документош то моҳи марти 2022 мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархаш 270000 сомония бо савдо карда мешавад мошин дар ҳолати хуби техникияй касоне ки харидор бошед нашуд ҳамин мошин фаҳмидан мехоҳед марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро дастрас кунед Opel Zafira соли баромадаш 2002 сол сӯзишвори бензин газ кузоваш караван объем мотор 1.8 коробка передачи механикай мошин айна хитон бинед бародару мошин созай 2002 соли баромадаш қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархаш 47000 сомониш мега бо савдо карда мешавад бародару беташвиш савдо карда мешавад касоне ки харидор бошед нашуд мошин фаҳмидан мехоҳед марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро дастрас кунед Opel Hatchback соли баромадаш 1993 сол сӯзишвори бензин газ кузоваш Hatchback объем мотор 1.6 коробка передачи механика срочно мега мошина мефурӯшам балони нав дора аккумулятори нав дора хадавои нав моторашам навай вагони задагия ҳамаш пачкаҳай срочно сум дар кора мегам мефурӯшамаш қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархаш 22000 сомонияй бо савдо карда мешавад мошин дар ҳолати хуби техникияй касоне ки харидор бошед нашуд мошинча фаҳмидан мехоҳед марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро дастрас кунед Opel Astra G соли баромадаш 2000 сол сӯзишвори бензини холия бародару кузоваш Hatchback объем мотор 1.6 коробка передачи механикай мошин як дастаи радноё мега бензини тоқай ҳама ҷояш аниқ айхичай ина мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд нархаш 50000 сомонияй бо савдо карда мешавад мошин як даста гаштагия мошин навай нархаш 50000 сомонӣ бо савдо карда мешавад касоне ки харидор бошед марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро дастрас кунед ина бародаро мотосикл мегуфте ина мотосикл соли баромадаш 2021 солай пачкаҳай ҳай кардагӣ нестак бародаро қарор дорад дар ноҳияи Фархор нархаш 12000 сомонияй ки бо савдо карда мешавад мотосикл дар ҳолати хуби техникияй бародаро ҳамаш 100% ягон камбудӣ надорад касоне ки харидор бошед марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро дастрас кунед Opel Mervia соли баромадаш 2004 сол сӯзишвори бензин газ бародаро кузоваш седанай объем мотор 1.6 коробка передачи автомат мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд бародарои азиз нархаш 45000 сомониш мега 45000 сомониш мега конечно бо савдо карда мешавад ина моторш бародаро ҳамаш 100% мега гарантиш қатӣ касоне ки харидор бошед нашуд мошин фаҳмидан мехоҳед марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро дастрас кунед Opel Astra G соли баромадаш 2000 сол сӯзишвори бензин газай бародаро кузоваш караванай объем мотор 1.6 коробка передачи механикай мошин ҳама чизаш айхичай мега ина ҳамаи суратоша мега бинехтон
ҳамаи чизаш 100% қарор дорад дар ноҳияи Шаҳристон, шаҳри Туз. бародаро бахшиш дар ноҳияи шаҳри Туз нархаш 50 000 сомония бо савдо карда мешавад. балонош пачкаан. касони харидоре марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо, занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Nissan Maxima соли баромадаш 2004 сол. бародаро сӯзишворӣ бензин газай, кузов седанай, авио мотор дай, коробка передачи автоматай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳама чиз кондитсионер кор мекунад. ҳама чизаш 100%. люкам дорад. документош то 03/2022. тонировкаш то 10-моҳагии 2022. бародаро мошин дар ҳолати хубай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи 42 000 сомония бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо, занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед.